бахтовар Сафаров сокини ноҳияи Восе 26 сол дорад. аз ин умри кӯтоҳи худ ӯ инак 8 соли охираш дар рӯи бистар сипарӣ кардааст. бахтовар соли 2013 вақте амагӣ 18 сол дошт, барои дарёфти ризқу рӯзӣ мисли садҳо ҳазор ҳамватани муҳоҷираш ба Русия рафт, вале кораш омад накард. ӯ дар шаҳри Москва ҳангоми кор аз қабати даҳуми як сохтмон ба замин афтид. бахтовар ба таври мӯъҷиза баъди ин фалокат зинда монд, вале сутумурааш шикаст ва ҳарумағзаш чунон осеб дид, ки ин ҷавони тоҷик аз пои равон маҳрум шуд. ҳамкоронаш он вақт ӯро ба бемористон расониданд, вале бинобар норасоии маблағ табибони Москва ин ҷавони тоҷикро ҷарроҳӣ накарданд. бахтовар, ки бо ду пои равон ва як бағал умеду орзу пой ба кӯи муҳоҷират гузошта буд, маҷбур шуд, ки бо ҷисми абгор ба ватан баргардад. бахтовар ин ҷавони дилбастаи зиндагӣ, ки дар ширинтарин даврони ҷавонӣ аз пои равон ва ҳам шириниҳои зиндагӣ маҳрум шуд, инак 8 сол боз ба бистар меҳкуб шудааст. вале бо ин вуҷуд умедро аз даст надодааст ва ҳар рӯзу ҳар соат талош ба харҷ медиҳад, ки дубора ба по бихезад. аксу видеоҳои чӣ гуна ба таври хастанопазир ҳар рӯз машқи бадан кардани бахтовар дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамаро ба ваҷд овардааст ва ҳама ба ғайрату иродаи ин ҷавон офарин мехонанд. бахтовар ҳамин тавр доимо дар фикри табобаташ аст ва саропои интернетро меболад, то дар ягон гӯшаи дунё табиберо пайдо кунад, ки аз ӯҳдаи табобати ӯ барояд ва ду пои равонашро ба ӯ баргардонад. бахтовар рӯзи 2 май дар суҳбат бо сомонаи Бомдод гуфт, ки ҳоло барои як ҷарроҳӣ ба кӯмаки ҳамватанон ниёз пайдо кардааст. пойҳоямро ҳоло тамоман ҳаракат дода ва ҳатто хаму рост карда наметавонам. ҳоло табибон аз бемористони ноҳияи Данғара пешниҳод карданд, ки дар қисмати рону миёнам як нави пайванди оҳанин бичаспонанд. баъди он ман метавонам ҳадди ақал пойҳоямро хаму рост кунам ва дар аробачаи маъюбӣ бишинам. ҳоло ман ҳатто дар ароба ҳам нишастан наметавонам, чунки пойҳоям қатъ намешаванд. ба қисмати рону миёни бахтовар бояд 2 пайванди оҳанин часпонанд. арзиши ҳар кадоми онҳо $3000 будааст. табиист, ки бахтовар, ки 8 сол боз ба бистари беморӣ мехкуб шудааст, тавони пардохтани чунин маблағро надорад ва аз ҳамватанони даст ба хайр, бахусус дар арафаи иди Саиди Фитр кӯмак мехоҳад. ҳамватанони меҳрубони ман, бахусус бачаҳои муҳоҷир, ки дар тӯли ин 8 сол ҳамеша дар канори ман буданд ва кӯмак мекарданд, ҳамин алоқаву муҳаббати онҳо буд, ки оташи умедро дар қалби ман ин ҳама сол шӯълавар нигоҳ медоштанд. ҳоло низ боварии комил дорам, ки ҳамватанонам дар ин кори хайр дасти ёрии худро аз ман дариғ нахоҳанд дошт. хеле умедворам, ки бо кӯмаки ҳамватанон ва бо ёрии худованд ин ҷарроҳӣ бо муваффақият пушти сар шавад ва умедам ба зиндагӣ ва ба шифои комил қавитар шавад. аз қабл барои ҳар кӯмаке, ки бароям хоҳад расид, ба ҳама ҳамватанон изҳори сипос мекунам ва ба даргоҳи худованд барояшон дуо мекунам, ки ҳарчи хайрашон даҳчанд баргардонад ва ҳамеша нигаҳбонашон бошад. мегӯяд ин ҷавони умедвори расидан ба як рӯзи беҳтар. ҳамватаноне, ки мехоҳанд ба бахтовар Сафаров кӯмак кунанд, метавонанд хайрияи худро ба ин корти бонкӣ гузаронанд.